қайюмзода абу муслим дар инҷо пирӯз шуд. дӯстони азиз, вазни 66 кило. سعید ابرارов، شهباز бар муқобили рақибаш Садриддинзода мебарояд. барои Садриддинзода шидои аввалро нишон доданд. سعید ابرارов бар муқобили Садриддинзода мубориза мебарад. На инҷо дар давраҳои чорякниҳоӣ зарива ҳолати доштанд. паям сеонагиро ба кор бурдани аст. инҷо паҳлавони пиравони сафедпӯшида Саид Аброров. вақтро ҳам ғанимат медорад.
یک پرتافتی دیگر می طریق پونگ. آفرین سعید ابرورов.